ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед дӯстои азиз ба канали мо. Имрӯз дар бораи як мавзӯъ бо шумо камтар ҳамсӯҳбат шем, ки бисёри бародаро хоҳиш карданд, ки чӣ хел метонем дар шароити хона гӯспанда нигоҳубин кунем. Дӯстои азиз, имрӯз камтар як маълумот метиҳем барои ҳамаи шумо дар бораи мавзӯъ. Дӯстои азиз, барои дастгирии канал дар видео яктаи лайк мемонем, видеоро то охира тамошо мекунем ва фикротро дар комментария ҳатман бинависед. Ва шахсоне ки дӯстои азиз нав ба канали мо меоед, якам бора дӯстои азиз обуна бошед, бетараф набошед. мо метонем чӣ хел дар шароити хона гӯспанда нигоҳубин кунем, ки фоидаи хуб дӯстои азиз ба даст биёрем. Чӣ хеле ки мо медонем нархи гӯшт дар бозор рӯз то рӯз қимат шида истааст, арзон не. Ба ҳамин хотир дӯстои азиз, агар мо ҳамин кора кунем, барои мо фоида ҳаст. Фоидаи хуб дора, фақат раҳша ёфтан дар кор ва хуб нигоҳубин кардан дар корай. Ба ҳамин хотир камтар як маълумот дӯстои азиз барои шумо. Агар ҳамон шахсоне ки мехоҳанд бизнес кунед дӯстои азиз, на суми калон дӯстои азиз ва суми кам сар кунед, хубай, барое ки агар гуфта гапҳо мақсад зиён бисёр намебинӣ. Ба ҳамон хотир шумо агар сар кардание бо гӯспанд не бо қушқорбарра дӯстои азиз, қушқорбаррое ки 6 моҳаанд, метонем бирен ай бозор барое ки 6 моҳаанд, 6 моҳа боло ки тақрибан 20-25 кило гӯшт мекунад, ана ҳамвора харидорӣ кунед. Чӣ хеле ки мо медонем нархи бара бошад дӯстои азиз, ҳозир дар бозор барои 6 моҳа тақрибан сар мешавад 1800 сомон то 2700 сомонӣ. Шумо метонем бирен аз бозор ва я нархи муайян, мақсад метонем аз 2000 сомон мо 10 сар бара бигирем, мешавад 20000 сомон. Агар ҷову макон дошта бошӣ, ҷову макони соз дошта бошӣ дар хона, шароити нигоҳ кардани хуб дошта бошӣ, миёри дар хона нигоҳубин мекунем. Чӣ хел метонем мо нигоҳубин кунем бардорои азиз? Агар дар хона шароит дошта бошӣ, алаф боша дӯстои азиз, эм боша ва метонем кам кам хӯрокҳои иловагӣ бидиҳем. Агар бараи мо 25 килограмм боша, бояд мо ура хуб нигаҳ кунем, ки дар як моҳ тақрибан аз 8 кило бояд вес бигирад, аз 5 кило боло ҳатман бояд 8 кило бигирад, ки фоидаи хуб ба даст биёред дӯстои азиз. Чӣ хел мақсад 8 кило ба даст биёрем дӯстои азиз? Вақте ки бараро нав миёрӣ, бояд бара дар як рӯз тақрибан 1 кило эм бихӯрад, як сар. Мо як сар ҳисоб мекунем, бояд 1 килограмм саҳар алаф ва 1 килограмм абед бояд эм бихӯрад дар як рӯз. Ва бегаӣ бошад 500 килограмм, мақсад ҳамон алафа ва ҳисоби муайян тақсим мекунем метиш ва кам кам хӯрокҳои иловагӣ ба мисли сабзавот дӯстои азиз, агар добавка кунем метиҳем, беҳад хуб мешавад. Метонем картошка, сабзӣ ё ки лаблабун добавка кунем битиҳем, хуб бихӯранд, барои вес гирифтан беҳад фоида дорад. Ва ҳар ахири ҳафта боша як бор фаромӯш намекунем намак додана барои барроҳо. Тақрибан расходи мо мешавад дӯстои азиз дар як моҳ, дар як сар ай 300 ё 350 сомон дар як сар расход мекунем. Мумкин бисёртар расход кунем, аммо ай ҳама хубаш не ки фоидаи хуб дорад. Расходи мо мешавад дар 10 сар, як сар 1000 сомон обшӣ дар 3 моҳ. Мо дар 3 моҳ агар нигоҳубин кунем бифурӯшем, барои мо фоида ҳаст. Агар аз 3 моҳ дӯстои азиз гузашт, барои мо қадар фоида намеёрад. Метонед дар муддати 3 моҳ нигаҳ кунед, аз 3 моҳ зоид уже гуфтаи гапҳо минусаш камтарак бисёртарай. Агар дар муддати 3 моҳ ҳар як бараи мо бигирад тақрибан 8 килограммӣ, дар муддати 3 моҳ мешавад тақрибан 49 килограмм, 50 килограмм. 50 килограмм агар живой вес бигирад, аз ҳар як сар барои мо фоида тақрибан аз 1000 сомон зоид мумкинай мунданаш. Зиёд мемонаву кам не. Мо ба тақрибан ба ҳисоб миёна мегирем, аз ҳар як сар 1000 сомон фоида аст. Аз қушқорбарра дӯстои азиз, расход дар 10 сар мешавад 10000 сомон дӯстои азиз. Мо 2000 бараро гирифтем, 1000 сомӣ дар бара расход кардем, дар муддати 3 моҳ барои мо 1000 сомон ё ки тақрибан 10000 сомон метавонад фоида биёрад. Ӯ
зависит мекунад ки дар кадом вақт дӯстои азиз мебарӣ барата мефурӯша. дӯстои азиз инаме барое ки мебине инамеё ҳозир тақрибан 2000 сомон 10000 болотар мумкин бираванд. Аз ҳамин намуд қушқорбара мегирӣ барои мондаи дӯстои азиз қушқорбарое ки мақсад ҳисорӣ види хуб дошта бошанд. барои чи қушқорбара дӯстои азиз барое ки қушқорбара ҳама вақт дар гузараи дӯстои азиз мегзарад, метунӣ дар бозор хуб савдош кунӣ бифурӯшиш. мардорои азиз ин буд барои шумо як маълумоти мухтасар дар бораи нигоҳубин кардан дар шароити хона. ягон бародаре ки бошад дар ҳамин кор мақсад сару кор дорад дар шароити хона нигоҳубин мекунад, мақсад фикротонро дар комментария бинависед, ҳатман мехонам. фоидаи хуб ба даст меёрӣ ай ҳамин чиз. дар бозор чӣ хеле ки медунем қушқорбара нархиш ба нархи аз гӯспанд қиматтар аст, аз бозу гӯспанди дигар нархи қушқорбара беҳад фарқ дорад. ба он хотир мегӯянд ки дар гузарай шумо метавонед ҳамин бизнеса кунед, иншааллоҳ ки фоидаи хуб мебинед. кадом одамое ки шароит доранд дӯстои азиз фақат дар ҳамин кор сари кор кардан дар корай инай барроҳои 6 моҳа моҳҳои апрел шидагиам дӯстои азиз 7 моҳа ҳичи гӯшт накунанд. 25 кило гӯшт тақрибан дора ҳозир ҳами 25 кило гӯшт мекунад бе ягон истбес. ҳозир як барои дигарро барои шумо нишон медиҳем. ина бардорои азиз шумо ҳамиёро агар ба 10000 нарх бихаред дар муддати 6 моҳ барои шумо фоида иншааллоҳ хуб ба даст меёред. ҳамиё ина барои фарбия вичам хушрӯай ин бошад дӯстои азиз қушқоре ки дар мол мондагиам яксола барай, яксолаву мумкин 2 моҳа бошад ё яксолаву 3 моҳа бошад. инамира дар хона тақрибан 4 моҳ ё 3 моҳ нигоҳ кардем. ин весиш хароб бадавад, не ки веси хуб гирифт. ин як ташай, як тайгаш дар ӯ тарафай чӣ хеле ки мебинӣ. кам барфам задагия, барфона рафтанд ҳозира. ина нигоҳ кунед худон. бардорои азиз зависит аз нигоҳубин кардани худат. агар эма хуб бити барад хуб вес бигира фоидаи калон ҳаст. агар ки нагирифт вес ки харобтар ки омад фоида камтар фоида мешавад, фоида камтар мешавад. ба ҳамон хотир агар хуб нигаҳ кунӣ беҳад фоидаи хуб мебинӣ. иншааллоҳ ки дар гӯспанд баракатай фоида ҳаст. дӯстои азиз зинда ва сарбаланд бошед. ба ин видео ба анҷом мерасад. худованд нигаҳбонтон бошад.